салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ина имрӯз ана 13 март наворои нава сар мекунем ака нархо. Ина дарои листои ки 1-4 дуруноошон МДФ-ои сиёҳ, листои 1-3 се замокака нархшон 2100 сомон. 1 метра. И бо листои ғавсчай бо дорем арзонтаракиш, бо листош бо хеле арзон бошад, нархш бо арзонтар шудан мегирад. 1500 дорем, 1200 сомон дорем, 1000 сомон дорем. Инаиш бугем 1500 сомон якажон. Листошон видиш як хелаю, фақат листшон фарқ мекунад. Ина и дар Легранд листои 1-1 МДФ-ои 03 ина сиёҳ доранд. Иам видиш нутипа ранги ҳамию нархш арзон 1500 сомон. Анаиш ки амин якум гуфтаги ранги 1 метрау нархш 2000 сомона, свети матви антрасит дуруношон МДФ-ои сафед марамад 1 метра дора, 90 тайёр дора, размерои нестандарт заказ қатӣ мешавад. Ина гули моҳ светои матви дора, светои парашкови дора, чанд намуд свет дора, МДФ-ои 03 нархш 1400 сомон. این ای داره برادری که قرغانی زکاس کدگی ای قرغان بلندش 220 بارش 120 توقع سفید 3800 سومون MDF 08 دروناشون های تک شما میتونین بارش 120 بلندش فرق نداره ایدو چنده که در کارای زدن میگیریم سه ای خدمت ان شاء الله کارتون بود میکنیم این ایش هم لیستایی که 1-4 دروناشون های تک دارن سه زموکا на марамад дуруношон хайтек и я таваққайда 92 нархш 2100 сомон и бо дора 1800 сомон бо дора 1500 инай дар раздельняка листои 1-4 дурун берун оҳан нархшонака 1400 сомон дар размер 2/90 либой намуд размер заказ карда метавонанд и ай сех мебурад иншалло ай дарои Тоҷикистон инаи дарои ки как классик ам дарои ранги қимат вид дорау ай ҳама нархи арзон 850 сомон МДФ-шон бежи хеле олуча ранг ана 5 никел 2 замок дора глазок ам дора барам дом помам бахтат арзон айда глазок дора анаи дарои ки коди 48 дарои арзонак нархошон 750 сомон оли бо 550 сомаш ҳам нишон метим и 750 сомон ду тарафа оҳан се петли як замок доранд инаишам листои 09 қатию дурун берун оҳан и 1200 сомон дора 1400 сомон дора 1000 сомон дора бо 950 сомон дора дурун берун оҳан байна бародар ана дарои Легранд 4 беруношон ранги 1200 сомон дуруношон МДФ дора 950 сомон баландиш 2 барш 90 тайёр дорем размерои нестандарт заказ қабул мекунем инаи гула мо гули қош мегем ранги листои 1-1 дуруношон МДФ се замок қатияй нархшам арзон 1400 сомон МДФ сиёҳ 1-2-3 замок 1400 сомон размер вобаста ихтон чанде ки дар корай пад заказ тайёр мекунем и размери 1-90 чай инаи дарои стимулака стимул свети матви свети парашкови ҳар душам МДФ-шон як хела МДФ сиёҳ задагиай ду замока начной
бо пойванги замо ки главни размерошон 2 ба 90 ба размерое ки дига намуд размеро заказ мешавад. ина листои 1-4 мдфои 08 се замок парашкови свет барои рӯ барои офтобам тоқат мекунад 2000 сомон дора 1500 дора 1200 дора 1000 сом бо дора 800 сом. ин ҳамин модел чанд намуд моделое ки масалан листа вобастагӣ доранд кажун. ана бо дорем даиҷа дутаваққо бигир. ина дарое ки дутаваққа 120 ба 2 нархиш 2000 сомон. ай дорем 220 дорем 230 240 250 тайёр дорем. нархошон 200 сом 200 сом 200 сом боло рафтагӣ. ин листои 09 бо листое ки наво пара дорем тай килонка дай 1-3 нархошон 3000 3300 3400 3500 220 230 240 250. ина акаба дарои ковни да омадаем. ин дарора бародари бисёр харидагиам 240 дора 220 2 метр либои намуд размере мезанем. ин нархи 6700 сомон 240 ба 120. иам падзаказ дуруношон мдфои сафед доранд математик либои намуд дутарафа оҳан на мдфои сафед бо метонем сиёҳ мезанем бо метонем сирх мезанем 240. ин маҳкам шавич ранги лекс бо ина дар ки ҳамин ковини я таваққаш 90 ба 2 нархиш 4000 ай метонем либои намуд заказ бо ҳамин размеро нигоҳ карда нархша бо гуфтан мегирем тагангишам падзаказ 240 шамам. ин дарои дутаваққаи ковни светои сирхшам дорем. ина дутаваққое ки арзон омадем. дутаваққое масалан хеле 3000 4000 дувни хеле не ё нархҳои арзон шад стили хуб 1800 сомон листи 1-1 мдфи сафед сиёҳ фарқ надорад мезанем метием 1800 сомон. ина бародар иш 1600 сомон. иам мдф ҳамитари дора 1600 сом. инаиш 1350 сомон. ай 1350 то 1800 сомона дари дутаваққа тайёр дорем. бо ина дарои арзон яхело мефора барои ошхона пошхона туалет барои склад хонаи временка ина маърамад либои намуд размер 570 сомон бо скидка мешавад. либои намуд размер 1 метра 90 70 80 ҳама намуди размеро ҳаст. ина дарои оҳаниёи ё уҷо расис ки да омадем баъд нишон додагӣ ҳамаш тоҷикӣ буд ё уҷо рас ё заказ намешаванд фақат размерои стандарт 25 ба 86 25 ба 96 ҳамаш ҳамитари ай. нархиш 3300 сомон дар серезина 10 сантиметр ғавси дар 3300 сомон. инаиш серебро светиш серияй иам 8 сантиметр ай. ина маърамад ғавси дара мебинем 8 сантиметр ғавси дар дуруношон сафед стежни бетон нархиш 3000 сомон. иам россия дора 96 дора 86. ина даре ки L24 иам расиски серезина се часпака дуруношон хайтек на се резин дора се қил нархиш 3000 сомон шудагӣ. листош ғавсад ай россия нархо қиматтарак лекин дари беҳад аҷоибнар. и классик ну типа рӯ барои офтобам барои чангпанг тоза кунем осон ай 2400 сомон. иам дуруношон сафед дуруношон сиёҳ дора. дар ки скорпион дирин сафед дора дирин сиёҳ дора дар 7 сантиметр се резина дуруношон хайтек тоза расиски дар 25 барш 86 96. дари классик ҳаворак бегл класс барои дом пом бигирем барои ҳавлиам зур беруниш сиёҳ дириниш сафед дора ана беруниш сирх дириниш сиёҳ дора нархошон 2500 сомонӣ. ина маърамад 2500 сомон сиёҳ дора сирх дора диррезина ишам 2500 сомон зеркала одам киша медидагӣ зеркални дора на против удар намешкана андак мандак қатида и расиски тоза 2500. и дутаваққаи расиски ай нархшон 4500 сомон се резина ина се часпака дуруношон хайтек 120 ба 2 120 ба 250 расиски. и дарои дутаваққа ё ҳамаш буд расискиёро нишон додем ака. дарои пластик свето каришниви размери 2 190 180 дорем 1200 сомон бо скидка мешавад. либои намуд размер тайёр дорем.
نه دو توقعی که аначиан тоҷикияну дурун берун оҳанӣ и 2500 сомона дурун берун оҳан 122 либой намуд размер метавонед заказ када ина гули моҳ ду таваққа дора бо гулое ки қош ду таваққа дора чанд намуд ду таваққа дора нархшон арзон 2300 сомон либой намуд заказ қабул мешавад ина бо дарои оҳан навора бас када араку теризора нишон метиҳем саркана теризора кам теризое ки коричневӣ 120/130 дорем 120/1 120/140 тайёр дорем метавонем бо агар заказ каданияк квадрати 650 сомон мо тайёроша гам мезанем 120/1 свети мариони 750 сомон 15 сол гарантия дору герметикадаги тайёр аст 120/140 иам ранги амун хел гарантия дора 1050 сомон бо дора 750 сомон у дуюм сорт шуда и якум сорт шуда байна ддараш 1200 сомон 120/130 120/140 тайёр ҳаст светои и орехай вай тёмня и орехша масалан тайёр дорем ай бо ина ана дарои терезои ки ина роллер пласт из коричневый боша ина роллер пласт сафедоша ядара ддара форточкадор российский фигура ҳаст нархошон российский фигура 120/130 800 сом форточкадор 850 дтара 950 сомон то инаиҷара 120/130 анака марамат сифати корша тамошо кунед дору пору кадаги 15 сол гарантия ҳамаш 100%. ина терезое ки экатурк и терезое ай заводай ия материали беҳад ғавз нархои 120/130 шон 660 ядара 760 ддара 580 сом российский фигура 680 сом форточкадорш 120/130 1/120 580 сомон 1/120 размерои майдаш ана терезои арзонда мегзарем на терезои 120/130 российский фигура нархшон 800 сомон 15 сол гарантияш қатӣ терезои арзонда мегзарем ака 1/1 дорем 350 сом ина ин фигура 1/80 дорем 300 сом 80/80 дорем 300 сом 120/130 500 сомон акаҷон марамат бо скидка мешавад 500 сомонӣ якта байнишӯ мешавад 1/120 400 сомон ака 120/130 ддара 560 сомон ана стили российскиш 480 сомон ака и 120/140 ака 600 сомон 120/120 500 сомон бо арзон мешавад ёш ака 1/80 гуфтагими 330 сма инаи 300 сма и 80/80 ишта масад бо дора размерои 1,5/1,5 1,3/1,5 1,20/1,5 уошам ҳастай 750 700 650 размерои нестандарт дорем дарои пластики арзон ака марамат 2/80 1,90/80 1,80/80 бо 2/70 1,90/70 1,80/70 500 сом ҳама намуд размериш 500 сомон ира фаҳмонам ки айҷа ручкаи пластики ҳӯйкунак дора айсини дурун я тавтия ки ай маҳкам мекардаги дора қилфу замон калид надора 500 сомон дар ина и анаму я хело мақсад пластики дара камтар качестватарша мегира мақсад и замок дорай қилфу калид материали ғавз нархиш 750 сом 6 намуд размер дора размери 80 дора 70 дора баландиш ай 1,80 то 2 метра дора 760 сомон замокдор ду тарафа калид дарои МДФ та мегзарем акаҷон якта дута сета чорта панҷта ҳар намуд свет доранд дарои туркӣ 600 сомон қати замокш падарка ду баландиш 90 бараш бо размерои 70-80 барои баният дорем 600 сомон қати қилф пулф часпак ҳама чизи чораш дарои эронӣ гули классик гули тухм гули арка гули крестик ҳамаш размерои тамом намуди размертон ҳаст нархш 500 сомон қати замокш падарка 500 сомонӣ марамат
томошо кунем чанд намуд гул дора, бо размери майда ҳам дора. Ина ё дар рӯи ҳархела аксиони 400 сомон 350 ам метиҳем, ё ду донаи се донаи алдараш мондагиай дар рӯи аксиони 350 сомонӣ метиҳем ака. хоб дар рӯи российски хайтеку шипонда мегзарем акаҷон. ин акаҳо дар рӯи шипон Россия ё нархошон 1000 сомон. бо метавонем шумодан яхи замок битиҳем, часпак агар усто надошта бошем тайёр кардам дода метиҳем. устои мо 100 сомон мегира, тайёр карда гатови карда метиҳа. нархшон 1200 сомон меғалта. ана бе тайёрош дар дасти хитона метиҳем мақсад, бе замок, бе часпак, коробка, обналичка қати 1000 сомон ака нархшон. якта, дута, сета, чорта, панҷта марамат ҳамаш я нархай 1000 сомонӣ. размери 70-60 дорем. ина ё дар рӯи беларускиян ака тоза чӯби 1500 сомон ака. иам замок надора, часпак надора, коробка, обналичка дора ака. 1500 сомонӣ дар рӯи чӯби беларус. дар рӯи хайтек ака мақсад 12 намуд гул дорем. ана қариб 4 намуд свет дорем. светои сери, коричневӣ, ина молочный бо сабсафед. нархшон 800 сомон якум сорт. размери 70, 60, 80 дорем. марамат вибр кунем. 1, 2, 3, 4, 5, 6 та. ин светои светлиша акаҷон. бо светои на як сиёҳ, ина серивӣ, ина молочный, ана бо сиёҳ, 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 сиёҳ. ҳамин нархҳо 800 сомон хайтек 12 намуд. и бо редка 190 ҳастад. қадиш пастаракиш ҳастад да мақсад 2 намуд гулш ҳастад. дар рӯи эмалон гулои классики ҳамин эмало доштем. ҳозир бо борои навика омадагиай дар ватсап иншалло клиентода мепартом. багет ния ӯ 1800 сумияй ана ё бе багетану лекин гули классик фасон. мақсад нигоҳ кунед дари шишагӣ эмал размерҳое ки 2 ба 80 нархшон 1200 сомон. бо аста яхе омада гулкорӣ дар кор нест мега классик. ина марамат классик саб сафеди бо малошичам ҳастай 1100 сомон. и гатовиша акаҷон 1300 сомон. ура чихел фаҳмондам иам ҳамин хел усто тайёр мекунанд. ма ина гулое ки ина 1100 сума якта, дута, сета, чорта, панҷта марамат. гулошон ҳархела нархошон 1100 сомонӣ. шишагиш 1200 сомон. бо фортишкое ки дорем тамом намуди чизиш либой намуд ира занг мезане и нархш қати размер маълум мешавад. ина ако мо ҳам чизе ки доштем дар шумо нишон додем. бо чизе ки надидагитона ай ватсап омада салом менависем, шумо дар каталог меравад. дар ини каталог дава тамоми чизе ки дар иҷа нест бо дар оҷа ҳастад. пешакӣ раҳмат. ана адресои мо ноҳияи рӯдакӣ, Ленинский район, пеши молбозори чоршанбе. рӯзои душанбе бозор маҳкам санитарин ден. номерои мо 909 33 76 76. бо дарҳо ва тиризаҳо тиҷӣ нависен. инстаграм саҳифашам ҳастад. ҳамин номерода сахранӣ мекунен. абубакр меброя. номи ман абубакр, бозори иброҳимбек. ана сахранӣ кардем. каталога бемалол шумо мепартоем акаҷон. саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.